Али туба салом. Имрӯз аз бозор хинна харидаги будем. Ҳозир очааш буваш има нақл каран, чӣ кара хинна мекарага ёниш қос, ол дидагиш не. Ҳозир даста чон кунем, Сабрин хон? Хина мемолем. Фақат хинна ин барои духтарчаҳо, хай духтарако пеш ёшшон ба занакҳои шома мебиёранд хинна куне. Ҳамо тамошо кунитон. То охираша бинитон. Раҳмат. Хинна ястон. Ина номаш зе, комментарий ва нависитон. Ки медонад, а? Кани ки медонад номи инҷо навистон чи? Ина пеш ҳиннава аралаш мекардаги барои ранг гирифтан. Даста боксёрский перчатка мекунитон, ҳиннаи кара хом меритон, а? Ҳамихел месабрин хон? Мана ин ба очааш гуфтан чӣ хел кара кара нашаванд, Сабрин хон? Ина чом кунад дудам? Майдон. Майда кара сен чом кунад? Даст ба мемолад. Даста мемолад. Давай, полный майда кун. Qo'l o'g'lim. Voy, sekin. Искандер мимо. Kelmang. Всё. Ин ҳама участвует карисос ҳинна молива. То Искандере моя. Zevorasini kelin. Ин ҳиннава ангури хомам партоед мешудааст дар нашба зангор будагишанда майда кара партоед мешудааст. Намака муша. Намак ё партоед мешаванд. Ин ҳиннакун ин корро гум шудааст. Мо съёмка кардем ки таърих бо монад. Пеши майдако мо майдача будагидем, духтарчао дашта сурх кара мебуромад, мо ҳайрон бошем ин тизе гуфтем. Ин занаковоям, духтарово ҳамаш ба ҳар вайде фоидаша гармия мегира. Гармаш баланд. Почигу даст почигу мегира. Баҳор ба даже фоидааш будааст. Гармаша мегира. Гармия мегирифтааст. Само. Ана. 10 рӯз меситад рангаш? Ё, дума сема месад об қабай накун. Об бақабай. Накуни дагар. Ин духтарча мо нестад. Кумай чо? Ҳамун санга гуфтем ку номаша ки медонад нависад поинаш. Ба ҳамун санга аралаш мекунед. Сони даст ба мебастед. Ҳозир биёд ай Сабрин хон. Санг набошад дагар вай мекунед. Ангур кути намак мешавад. Ҷои санго ё намак ё ангур, а? Ин як гал одам мерасад, а? Се чор кас. Се духтарчао мешавад. Се чорта духтарчао кара мемонем ҳозир. Хон санга чон кунем? Сабрин хон. Майда мекунем. Майда кара меандозим дар невай ба. Мана майда кара ин санга дар наша меандозим барои рангаш ба нур шудан, а? Шуд, Сабрин хон андоз. Ма. Чиш. Мағзу кунед. Ин Мана ина майда карем. майда карим. Майда карим. Акун дар нимай ба Сабри хо андоз. Дар нимаядда. Мана ёд дозни майдаш набурум данаш ба. Андоз, ҳамаша андоз. Сони чон кунем, Сабрин? Сони аралаш мекунем. Шуд, аралаш кун. Дастам. Вот все теперь кошка. Теперь кошку говори. Кошката номаш тизе? Не знаю. Намедонем. Мамахой. Мамахой, вот он. Мамахой? Он мальчик. Мальчик? Вот он мамахой. Акун навбати дутта пакет ёфтем би, Мамахоя. дутта рӯмол. Дутта пакет, дутта рӯмол, боксёрский перчатка мекунем. Мана хина тайёр шуд. Он дасти духтарчао, мана ҳама духтарчао очратан шудааст. Хе кара. Ина хинначаон. На хинначиlar. Salom deb qo'yinglarchi. Салам. Xo'p. Agar lavas kunlar кушоима? То саҳара нистам? Давай, bitta kunchi. Sekin як, ha. Kun, bitta kun. Xo'p. Qizilmi? Ertalab ko'rasizlar. Boksyor перчатка qilib qo'yaman hozir. Mana. Ana yetim. Вот. Я. Mana. Мана пешина коро эс набуруд, Сабрина. Пеш бувад майдача будагинда амат очадам хел мекардагида Сабрин хон. Дастам ниш. Фаҳмидими? Тату. Тату, индийский тату. Ана, Сабрихо. Хма. Кани вайша дорчи. Боксерский перчатка нишон тиш Сабрин. Ҳозир юмашам кунем сузина. Давай, Сабриҷон. Камин подручный средства гидем де хонанда. Будаги салафан палаван ҳамаша ёфтам дим. Румол. Обаш на овқат кӯрпача ова гуфта. Давай, секи рӯз кун. Рӯз кун. Хел, иста кун. Рӯш биям онама. Кичи. Давай. Сабрихо. Какие? Сабрин готова боксерский перчатка. Тайёр бачам? Хадижа? Хадижа? Манам. Вай всё равно. Ahmad yo'q. Ashta xaltachani olib bering. Ilib qo'ygan. Ilib qo'ygan. Mana очереди ба яке дига духтарча омад. На ҳинаҳо тайёр боксёро. То погруза кам хекер хорачи кани погруз мебинем зе шуд инна. Тайёр ми? То погруза хомеритон, погруз мекушем, ти мебинем зе шудан, сабр хун. Илои қадира. Вала инҳо хор рафтааст боксёрский перчатка окати. Давай, хестам. Покровки. Хадича. Ух ты! Ой, ана. Давай, шу дастата. Кани даста дорча кун, чиқар шу, Сабрина. Суп-сур. Сабиҷон? Кани ки ёд дошанда ҳай, ки молдаги ам хехинае, ҳино молдаги одамо бошад агар, лайка зер кунтон, навистон комментариява. Кани дастат? Ана, суп-сур. Хина молдим, ставьте лайки. Пока.